салом дӯстони азиз, айни ҳол сар кардем филми нав. Албатта барои шумо муҳтоҷи бахт номи филм муҳтоҷи бахт аст. Сар кардем дӯстони азиз. Дар он тараф инҷода полни омодагӣ барои ҳунармандон. Ана ин хун Зинда боз мегӯи, зинда. Ина фаҳмидӣ. Ина фаҳмидӣ манаш чӣ нахӯбда? Ина фаҳмидӣ? ин духтарак галавни рол аст. Ин духтарак дугонаи галавни рол будай. Ҳало. Даги нурбону метофтая. Я кино дастай куд, кино туркия. Ана Конор Макгрегор, Муроҷон. Яъне бародармон Сафаровҳо мегӯянд ку Бахтовар Сафаров, Бурҳон Сафаров, Ҳова Сафаров. Акмал Ҷумачинҷаков. Режиссёр главный ҳам дар ин филм ҳам рол бозӣ мекунад. Ҳам главный режиссёр аст. Алишер Равшанов хайр шуд. Хезе ҳама кас нафаҳмида намак ма главный. Хезе ҳама ҳакими кор шаве. Хезе давай съёмка наста. Бо иҷозати шумо ин худованди бузург пешкормона кушода кана ҳамин филми мо ба ҳамаи шумо писанд биёяд. Сарбаланд бошад. Аллоҳу акбар.